аксарият афроде ки мавқеи сохтмони нирӯгоҳи барқи обии Роғунро надидаанд, шояд дар тасаввурашон шаҳомати сохтмони ин нирӯгоҳ чандон бузург ба назар намерасид. мақомоти ҳукумати Тоҷикистон ба ҳамин хотир ба сафар ва боздиди хабарнигорони дохиливу хориҷӣ аз ин сохтмон 3 рӯз 14, 15 ва 16 ноябр мусоидат кард. аксари меҳмонон, махсусан хориҷиҳо, ин сохтмонро мегатарҳ ё тарҳи хеле бузург унвон карданд. Роғун ин муаррифии амалкарди инноватсионӣ ба мушкилтарин иқдомҳои муҳандисиву фаннӣ мебошад. ман эҳсоси ифтихор мекунам, ки дар рӯбарӯи як дастоварди бузурги технологии башарӣ қарор дорам. сарбанди Роғун бо баландии 335 метр баландтарин дар кулли дунё хоҳад буд. биёед ба ҷаҳониён ин маҳорати нодири технологиро нишон диҳем. шаҳомати нақбҳои ин нирӯгоҳ ки 109 километр аст, аксариятро ба ҳайрат меовард. аз он тӯли нақбҳо 72 километрашро дар замони шӯравӣ ва боқӣ пас аз эҳёи дубораи сохтмони нирӯгоҳ канда шудааст. маҳз нақши ҳамин нақбҳои мошингузар ва обгузарро дар анҷоми муваффақонаи сохтмони нирӯгоҳ ҳалкунанда унвон мекунанд, ки дар ҷалби сармояи хориҷӣ ба Тоҷикистон мусоидати бештар доштааст. Инвестиционный проект Рогунской гидроэлектростанции. тарҳи сармоягузории нирӯгоҳи Роғун ҳамзамон бо сиёсати беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ ва ҳамкорӣ ин имконияти хубе барои бештар кардани эътимоди сармоягузорон ба Тоҷикистон аст. ин тадбирҳои сиёсат маънои тадбирҳои сиёсат ба нирӯгоҳи Роғунро дорад, зеро он марбут ба сиёсати таъмин кардани рушди иқтисодиву иҷтимоӣ дорад. Социально-экономического развития. дар сохтмони нирӯгоҳи барқи обии Роғун барои бори нахуст дар сохтмони нирӯгоҳҳои Тоҷикистон хатти тақрибан 5 километрии интиқоли мустақими сангу шағал барои бунёди сарбанд истифода мешавад. ин хат истифодаи нирӯи корӣ ва техникаву мошинҳоро ба маротиб кам карда, суръати бунёди идомаи сарбандро меафзояд. ҳоло аз 75 миллион метри мукааб захираи сангу шағал ки ҳанӯз замони шӯравӣ ҷамъоварӣ шудааст, тақрибан 3 миллион метри мукааби он истифода шудааст. шумораи кормандон дар сохтмони нирӯгоҳи Роғун як далели азамати дигари тарҳ гуфта мешавад, ки бештар аз 25 000 нафар сохтмончиёну муҳандисони дохиливу хориҷиро ҷалб кардааст.